салом гӯям саломи шодмонӣ расад аз номи мо бо меҳрубонӣ. ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. дар зиндагӣ доимо мегуфтем ки яке гум мешавад, якеро пайдо мекунанд. яъне аллакай фаҳмидед ки барномаи ҷустуҷӯ аст, барномаи навбатии ҷустуҷӯ. имрӯз тасмим гирифтем чанд номае ки омад барои шумо қироат кунем. доимо мегуфтем ки аз гумшудаҳои пеш чандин нафарашро пайдо кардем ва дар кадом ҳолату чӣ гунаашро ба худи онҳо муайян аст. мо бояд як нуқтаам бошад дар ин бобат ба якдигар кӯмак кунем. чӣ гуна аст вақте мебинем касеро мешиносем зуд бояд муроҷиат кунем ё ҳар тавре ки аз дастатон меояд кӯмак бикунед, зеро доимо мегуфтем агар ки 100 сомон 200 сомони моро гум кунем чанд қадар хиҷолат мешавем, як рӯзи дароз кайфият нест. аммо мардум фарзандашро гум мекунад, мардум падарашро меҷӯяд. ҳастанд нафаре ки бародар наздикони худро дар назар дорам. барои ин шурӯъ шуд, рафтем ба ҳамаи шумо таби болида ва мо номаҳоро қироат мекунем. ҳар нафареро мешиносед, зуд хабар бидеҳед. салом акай диловар, сеюм сол аст ки мо акамро меҷӯем. номи акам Абубакр, аз ноҳияи Ҳамадонӣ. соли таваллудаш 12 январи 1990, 1 октябри 2016 ба Россия рафт. то як сол занг мезад, баъд оҳиста оҳиста телефон ҳам намекард, суроғ намекард. аз дигарҳо рақамҳояшро пайдо мекардем, занг мезадем, ҳамин ки мебардошт, дигар ҳар рақаме ки занг мезадем намебардорад. сайтҳои интернетиаш ҳатто кор намекунанд. аз шумо хоҳиш мекунем нафаре агар мешиносад ё дида бошад, хоҳишмандем хабар бидиҳанд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародар Диловар Сафаров, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки бародари ман Икромов Хуршед истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе аст. соли таваллудаш 28 октябри 1988, аз хона моҳи сентябри 2016 баромада ба Россия рафт. як бор дар алоқа шуд, Москва. сиҳат саломат расидам. дигар аз додарам ягон хабаре нест. модарам аз фикри бародарам бемор шудагӣ аст, шабу рӯз дар интизораш мебошад. чашмони модарам аз гирьяву нолаи Хуршед ки гум шуда хира шудааст. аз барои Аллоҳи меҳрубон кӯмак кунед ки бародари худро биёбем. бо эҳтиром, шунавандаи шумо. агар касе мешиносад ё дида бошад, бо ин рақамҳо тамос гирад. ватсап, вайбер. боқӣ худо нигаҳбон. номаи навбатӣ. як бача аз шаҳри Турсунзода, деҳаи Зарнисор гум шудагӣ то ҳол бедарак аст. агар касе дида бошад, хоҳишмандем ба ин рақамҳо тамос бигирад. Назирқулов Аҳлиддин. салом акай Диловар, чӣ хел шумо? саломатитон хуб? ташаккур. мо ҷумаи Фаррухро мекобем, зодаи ноҳияи Ғончӣ, деҳаи Газантарак. соли таваллудаш 7 июни 1986. 2 фарзанд дорад, як ака, зан ва модараш. қариб 4 сол аст ки гум шудааст. шаҳри Тюмен. чанд қадар хонангиҳо ҷустуҷӯ карданд, аммо пайдо карда натавонистанд. аз ҳамдеҳаҳо пурсон мешавем, касе хабар надорад. модар касал шудагӣ, аз фикри зиёди фарзанд, ҳамсару фарзандон бошад беҳисоб. ҳар касе ки мешиносад, хоҳишмандем кӯмак кунад. мо Хокироев Дилмурод Абдуҷамоловичро мекобем. соли таваллудаш 7 июли 1985. соли 2013 ба Федератсияи Россия рафт, Екатеринбург.
бо телефон гап мезад. охирон бор соли 2015 баъд аз соли нав ягон бор телефон накард. соҳиби 2 фарзанд, падар, модар ва мо додарош интизори занги телефон ҳастем. хело пазмон шудем. аз ҳама илтимос мекунем ки касе хабари хуш метиҳад миннатдор мешудем. шаҳри Свердловск. ассалому алайкум. акай диловар, мо кулли хонавода тӯли чанд сол шуд ки амакамро мекобем. мо аз ноҳияи восе, деҳоти Заркамар. номи амакам Қараев Одилҷон. соли таваллуд 9 марти 1971. 2000 ӯ ба Россия сафар кард, дигар барнагашт. илтимос дар ютуб гузоред то касе шиносад ба мо хабар бидиҳад. боқӣ худо ҳофиз. ин буд барномаи ҷустуҷӯ, чарномае ки омад мо қироат кардем. ва шарт чунин аст, рафту шумо касеро ҷустуҷӯ доред, мекобед. 4 расм, яъне 4 расм, каме маълумот дар бораи гумшуда ва рақами телефон ки ҳар касе ки пайдо кард ба кӣ бояд муроҷиат кунад. ҳамин гуна аст. ба ҳамин рақамое ки дар поён ҳаст метавонед ирсол кунед. мо фурсат ёфта ҳамашро ҷойбаҷо карда ва дар ҳафтаҳо ё ки рӯзҳои оянда дар барномаи навбатӣ хоҳем гузошт. якдигарро эҳтиёт кунед то ки гум нашавед. диловар Сафаров будам. худоҳофиз то барномаи навбатӣ. то суроғатро наёбам, من شبان گاهان نخوابم. زنده ای تو، زنده ای تو، از خدا امیدوارم. ای خدا مشکل کشایم، یوسفم را باز یابم. دوست دارم بس که او را از تو بوده او نشانم، از تو بوده او نشانم. یوسفی من را بیابه، از خدا ترس دعاره، ورنه در پیش خداوند همچو خواهین سر برداره، همچو خواهیم سر برداره.